салом алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали мо бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои беҳтарин ҳастанд бо нархи арзону дастрас. Бародарон, охири видеода якта навор аз мошинбозори шаҳри Қурғонтепа мешавад. Якта мошини беҳтарин арзони фурӯшӣ бародарон, ва дар байни видеорам якта мошини арзони фурӯшӣ ҳам ҳастад ки бародарон номроша падарка мекарад срочно сум дар Кобил Россия мерафтад. ҳамин хотир бародарон видеоро то охир тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. Дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. ё ки ҳамин хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебарад равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. Ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилеса кунед. Якум мошини фурӯшӣ бародарон караван ҳастад ки бародарон хоҳиш кардаги буданд. соли бориш 1998, сӯзишвориш газу бензин будад. кузов универсални, объёмаш 1.6 гуфтагиай. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби мега техникӣ қарор дорад. хеле ки дар навор мебинем, мега мошин состояниш хуб аст, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пустагӣ умуман надорад. радной краска ҳама ҷош мақсад 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Кони Бодом. нархша 32000 сомон мега бо савдо мешидад. я рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. деюм мошини фурӯшӣ бародарон ҳастаи Opel Astra J ҳастад ки соли бориш 1999, сӯзишвориш газу бензин будад. кузов универсални, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер дорад, люк дорад, 4 та электропакет, гази Евро 4, мотор, инжектора мега. харидори аниқ бошад, занг занед, бо арзонам мешида. ин рақамаш дар рӯи экран мебарад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. се мошини фурӯшиам бародарон Opel Astra J ҳастад ки соли бориш 1999, сӯзишвориш газу бензин аст. кузов универсални, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. коробка передачаш механикай. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. радной краска, салон тоза, мотор, ходовой ҳамаш мега 100%, ягон камбудӣ надорад. техас мотораш то охири соҳа муҳлат доштаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 42500 сомон мега бо арзонам мешида. харидори аниқ боша мега занг занед. рақамҳо дар рӯи экран мебарад. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин бо дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ бародарон Opel Astra J ҳастад ки соли бориш 1998, сӯзишвориш газу бензин будад. кузов универсални, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. хеле ки дар навор мебинем, мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. коробка передачаш механик будад. салон тоза, радной краска, мотор, кузов ҳамаш 100%, ягон камбудӣ мега надорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархша 49000 сомон мега. кадоме мега харидори аниқаш занг занед, бо савдоам мешида. ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат мебарад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ бародарон, инашам Opel Astra J ҳастад ки соли бориш 1998, сӯзишвориш газу бензин будад. кузов универсални, объёмаш 1.6 литри простой гуфтагиай.
коробка педачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ягон камбудӣ мега надорад. Чиқаде ки гуфтем моториш 1.6 литри простой, 1 сола документ, ходовой мега 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 43000 сомон мега, бо арзона мешидай ва вариантҳои алиширам будай. ин рақамош дар рӯи экран бародаро занг занед, марҳамат вариантҳоро пешниҳод кунед. шашум мошини фурӯшиам бародарои Opel Astra G аст ки соли бароиши 2003 сӯзишвориш газу бензин будай. кузов хачибек, объёмаш 1.6 кутагиай. коробка педачаш механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. бародарои намин мошин кадме ки хараш номерош падарка будай. 4 мега баллони нав дорад, документ 1 сола дорад. мотор, кузов, коробка ҳама 100%, ходовой 100%. ягон камбудӣ надорад. ҳолатш мега вагони аст. срочно мақсад ки сум дар кор фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 51000 сомон мега, бо арзона мешида. вариантҳои алиширам буда. ин рақамош дар рӯи экран, марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. ҳафта мошини фурӯшии бародарон Opel Astra G соли бароиш 1998, сӯзишвориш газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. коробка педачаш механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. 4 баллони нав, аккумулятори нав, нав мега мақсад документ карагем. мошин 100%, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 41500 сомон мега, бо арзона мешида. ин рақамош дар рӯи экран мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Opel Astra G аст соли бароиш 1999, сӯзишвориш газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. коробка педачаш механикаи дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. электропакет мега дорад. баллонош, аккумуляторш мега навай, ҳамаш хулоса 100%, ягон камбудӣ надорад. срочно мега фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 44000 сомон мега, бо арзона мешида. ин рақамош дар рӯи экран, марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагиро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. наҳум мошини фурӯшиам дӯстони азиз Opel Astra G аст ки соли бароиши 2003, сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузов хачибек, объёмаш 2 гуфтагиай. коробка педачаш механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100%, ягон камбудӣ надорад. ходовой, мотор, кузов ҳамаш мега 100%. салон тоза, радной краска, задагӣ пухтагӣ мега умуман надорад. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 51000 сомон мега, бо харидори мега аниқ боша, арзона мешида. ин рақамош дар рӯи экран, марҳамат занг занед, маълумотҳои дигарро аз ходи соҳиби мошин дарёфт кунед. бародаро Хаҷбек дар бозори мошинбозори Қурғонтепа қарор дорем. ина як Opel Хаҷбек ҳастад. як Opel Хаҷбек, электропакет, CD салон, ABS дор, кондитсионердор, ина 1 сола ҳуҷҷат буда. шор балонаш 70%. ина ҳолати дарунаш ҳам мебинем. ина
коробка механика. Номерош 187 71 30 39 71 30 39